Салом дӯстони азиз, як хушхабар. Патена админит карданд. Ай 15 март то 15 июна. То 15 июна админит карданд. Ана имрӯз ҳози 18 ана апрела. Яъне ки аз рӯзи 15 админит карданд то 15 июна. Патена админит карданд. Мисол чӣ хел админит карданд? Мисол шумо ҳозир то 15 марта шумо қонунӣ патент доштем. Акнун шумо метавонед ки 3 моҳ чӣ кунед? 3 моҳ бепатент бигардед. 3 моҳ админит шид. Ина дидед ман чӣ хел обращаться кардам дар Путин Исуса. Ина кора туғури шид. Ина бо хости Аллоҳ ина хеле обращение чӣ кардем. Бо хости Аллоҳ ина мо обращат кардем ҳамин Путин да. Ина дидин чӣ кардам? Хай як лайк монен бораи ҳамин кори админит шидаги хирсанд. Ина шумо хирсанд админит патент аз рӯзи 15 то 15 июн админит шид. Видеоро поделиться кунем ба ҳама бишнава. Лайк монен, дастгирӣ кунем, фикротон дар комментария бинависед. Ина патент админит шид. Як хирсандӣ ба мо шумо. Ман хеле хирсанд шидам. Шукрона Аллоҳ. Ҳама каса сарбаланд бошен. Аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. Хай дӯстон.